рӯзи чоруми июн корвони мошинҳои президенти қирғизистон содир ҷабборов дар наздикии деҳаи ананевои ноҳияи исиқули вилояти исиқул дучори садама шудааст бино ба гузориши хадамоти матбуоти президенти қирғизистон президент ҷабборов ва мошине ки ӯ дар он менишаст осеб надиданд ба яке мошинҳои дигари картежи президент мошини сабукрав ки ба самти муқобили роҳ баромад бархӯрд аст дар натиҷаи садама як афсари раёсати нуҳуми کمیته دولتی امنیت ملی قرغزستان به علاقت رسید است. سه نفر دیگر جراحات برداشتند. بنا به معلومات مقدماتی، راننده سبوکرو در حالت مستی قرار داشته است. روز 4 ایون این علاقه دویمی صدمه رهبران اول قرغزستان است. قبلا در ولایت اوش چرخبال عربی می اشت که رئیس کمیته دولتی امنیت ملی قرغزستان کمچبک توشیف را در سفرش به یک نویه با توجکستان همروی میکرد چپه شد ва дар гирифт дар натиҷа чор нафар ҷарояти сабук бардоштанд тошив барои музокирот бо раиси кумитаи амнияти миллии тоҷикистон саймумин ятимов ба ноҳияи ҷонъолои вилояти уш мерафт